салом ҳамватанони азизу гиромӣ. ба тартиб аз номгӯи мавзӯъҳои мубрами рӯзи миллат ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар гирди ҳамояҳои худ матраҳ карданд, имрӯз мехоҳам дар мавзӯи набудани барқ суҳбат кунам. вале ман ба ин тарз номгузории ин мавзӯъ чандон розӣ нестам ва ман мӯътақид ҳастам, ки кишвари мо барқи кофие дорад, ки метавонад аҳолии худро пурра ва доимӣ таъмин созад. сараввал ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи имконияти тавлиди гидроэнергетика ё тавлиди нерӯи барқи обӣ дар ҷаҳон ҷойи ҳаштум меистад ва агар аз лиҳози тақсимбандӣ ба аҳолиаш бигирем, ки танҳо 8 миллион аст, дар ҷойи аввал қарор дорад. ва инам яке аз далоили рӯшане аст, ки чӣ гуна як кишваре, ки аз лиҳози метавонад, ки дар ҷаҳон дар ҷойи аввал биистад ва тамоми имкониятҳои тавлиди нерӯи барқро дорад, вале аҳолиаш ки танҳо 8 миллион аст, вале он 8 миллион ҳам дар ин фасли сармову хунукӣ бебарқанд. тибқи ташхиси мутахассисон, ҷумҳурии Тоҷикистон тавони тавлиди 527 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро дорад, ки ин 3 баробар бештар аз солона истифодаи тамоми Осиёи Миёна аст. агар тамоми имкониятҳояшро хуб истифода кунад, метавонад, ки дар ҷаҳон ва дар минтақа дар ҷойи аввал қарор бигирад ва метавонад, ки тамоми кишварҳои Осиёи Миёнаву дигар кишварҳоро таъмин созад. вале мутаассифона ҳамон 8 миллион аҳолие, ки ниҳоят нисбати дигар миллату кишварҳо кӯчак ба ҳисоб меравад, наметавонанд, ки таъмин кунанд ё намехоҳанд. назаре ба таърих мекунем, ки соли 1989 тибқи омори он вақта дар кишвари азиз замон 20 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ тавлид мешуд, ки он замон чандин корхонаҳои бузурги саноатӣ ва аз он ҷумла ширкати алюминсозии Талко 100% фаъолият мекарданд. вале аз он ҳама корхонаҳо имрӯз танҳо 20%-ашон кор мекунад ва инчунин ширкати алюминсозии Талко тибқи баъзе изҳоротҳо то соли 2007 ё 2010 100% кор мекард, вале имрӯзҳо танҳо 40% он кор мекунад. ва ин маънои онро дорад, ки агар ин ҳама корхонаҳо фаъолият накунанд, пас барқ масраф намекунанд ва барқ бекор мемонад ва метавон, ки кишвар ва мардуми худ, ки дар хунукию сармо чандин тифлон ва оилаҳо ҷон бохтанд, метавон, ки миллати худро бо барқ таъмин кард. ва айни ҳол дар ватан 11 нерӯгоҳи бузурги миёна ва 300 нерӯгоҳи хурд фаъолият доранд. соли 2005 тибқи омори барқи тоҷик танҳо 2 миллиард киловатт-соат камбуди нерӯи барқ барои пурра таъмин кардани аҳолӣ вуҷуд дошт, ки аз ин 2005 аллакай 10 сол сипарӣ шуд. тибқи гузоришҳо ва дигар сарусадоҳое, ки бармеояд, чандин пешрафтҳое доштем, аз он ҷумла ба фаъолият пардохтани нерӯгоҳи Сангтуда 1 ва сохтани чандин нерӯгоҳҳои хурди дигар ва аз он ҷумла таъмири чандин агрегатҳои геси нораку ва дигарон. он замон соли 2005 аҳолии кишвар танҳо 5-6 соат рӯзона лимити барқ доштанд, вале имрӯз бо вуҷуди ин ҳама пешрафтҳое, ки сарусадо мекунанд, лимити барқ ба 12-13 соат расидааст, ки ин ба мантиқ рост намеояд, ки кишваре, ки дар он вақт 5-6 соат лимити барқ дошт, вале бо вуҷуди ин ҳама пешрафтҳо боз лимити барқаш бештар шавад, ба ҷои он ки бояд таъмини халқ бо барқ бештар шавад. ва ба ҳамин шакл президенти ҷумҳурӣ соли 2007 ба мардум ваъда дода буд, ки 2 сол баъд лимити барқро бекор мекунем ва пурра аҳолиро бо барқ таъмин хоҳем кард. ва инчунин зикр карданд, ки чанд соли баъд миллати тоҷик лимитро ҳамчун афсона мепиндорад ва аслан касе ёд намекунад, ки чунин як рӯзҳои торикие вуҷуд доштанд. вале мутаассифона имрӯз ин ҳама далоил ба он равонаанд, ки миллати тоҷик на ин ки лимити барқро, балки будани барқ ё доштани барқро умуман рӯшноиро афсона хиёл мекунанд. махсусан дар фасли зимистон, ки
наврасон ва оилаҳо аз дуди ангиш ҷон доданд. ва ин ҷои нанг аст барои як миллат ки аз набудани барқ ва дар хунукию сармояш тифлон ва шаҳрвандон фарзандони ин миллат ҷон медиҳанд ва касе садои бар намедорад ва касе намегӯяд ки ин барқҳо куҷо шуданд. вақте ки соли 1989 мо ин ҳама барқро доштем, соли 2005 мо ин ҳама барқро доштем бидуни ягон пешрафт. чаро имрӯз ки ин ҳама пешрафт шуд, ҳоло ҳам фарзанди ин миллат аз сармову дуди ангиш ҷон медиҳад? чаро касе суол намекунад? ва инчунин соли 2012 яке аз мутахассисони барҷастаи ин соҳа, ғуломҷон сайфиддинов, дар як баҳси матбуотияш бо барқи тоҷик зикр карда буд ки солона дар сарҳади Ӯзбекистон 5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ ғайб мезанад ва ба ҳамин шакл дар сарҳади Афғонистон низ. вале чаро ки камбудии нерӯи барқи тоҷик танҳо 2.5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ гуфта мешавад, вале 2 баробар 3 баробар бештари он ба дигар кишварҳо интиқол дода мешавад, на ба миллати худ. мегузоранд ки миллати худ дар хунукию сармо ҷон бидиҳад, фарзандони ин кишвар дар хунукию сармо ҷон бидиҳанд ва иқтисоди ин кишвар рӯ ба таназзул биравад, вале онҳо барқро ба дигарон мефурӯшанд то манфиатҳои худу хоҷагони хориҷияшонро риоя кунанд. ва дар ҷавоб ширкати барқи тоҷик ин ҳама иттиҳомотро аз тарафи ин мутахассис рад карда буданд. ва дар мусоҳибаи ҷавобияш ғуломҷон сайфиддинов гуфта буд ки ман метавонам исбот кунам ки Тоҷикистон бо ин имкониятҳо бо айни ҳол метавонад ки тамоми аҳолиро бо барқ таъмин созад. вале аз чӣ бошад ки ин ҳама баҳсҳо хомӯш шуданд. ва чанде пеш мақомоти русӣ ки Санктуда-1 моли Русия ба ҳисоб меравад, эълон карданд ки ширкати барқи тоҷик аз Санктуда-1 530 миллион сомонӣ қарздор шудааст ва ширкати барқи тоҷик ин ҳама қарзро бори мардум кард ва гуфт ки мардум ҳаққи истифодаи барқро напардохтанд ва тибқи як тақсимбандии тахминие ки мо инҷо дорем, аз сухани масъулони барқи тоҷик бармеояд ки ҳар як хоҷагии кишвари азизамон 466 сомонӣ аз ширкати барқи тоҷик қарздор аст ва шахсан ман инро имконнопазир мешуморам ки онҳо омодаанд барои 5 сомон сими барқи шаҳрвандонро қатъ кунанд ва чӣ расад ба 466 сомон, он ҳам ҳамаи аҳолӣ, ҳамаи хоҷагиҳое ки инҷо ҳаст. мо ин рақамро ба 1 миллион 200 муштарии барқи тоҷик тақсим кардем ки ва ин рақамҳо ҳама як тахминӣ ҳастанд. вале суоли аслӣ дар ин ҷост ки чаро танҳо аз Санктуда-1, чаро аз нерӯгоҳҳои ватанӣ не? чаро аз Санктуда-1 қарздор шуданд? барои он ки Санктуда-1 моли Русия аст ва онҳо аз эълон кардани чунин як рақамҳо ҳеҷ ҳаросе надоранд, вале нерӯгоҳҳои ватанӣ чун худи онҳо ҳам дар ин раванди фасодшавии соҳаи энергетика ҳастанд ва тамоми ин солҳо маълум мешавад ки масъулин ширкати барқи тоҷикро ғорат карданд ва чандин ҳазор миллион сомониҳо аз онҳо қарздоранд, вале ин ҳама гуфта намешавад ва рӯпӯш мекунанд ки то миллати тоҷик дар ғафлат бимонад. бо вуҷуди ин ҳама суоли матраҳ ин аст ки он ҳама маблағҳо, он ҳама қарзҳое ки бар дӯши якояки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бор шудааст ва фарзанди таваллудношудаи ин миллат аллакай аз дигар кишварҳо қарз доранд, он ҳама маблағҳо куҷо шуданд? агар дар ин 24 сол шумо соҳаи энергетикаро ва таъмин кардани аҳолиро бо барқро бартараф накардед, он ҳама маблағҳо куҷо шуданд? ва ин қарзҳои хориҷиро як тараф гузорем. миллати тоҷик вақте шумо эълон кардед барои сохтани гесироғун тамоми миллат аз мактаббачаҳо сар карда то бузургтарин мансабдорону дигарон ҳама дар ин маъракаи саҳмияхарӣ ширкат карданд ва тамоми миллат бигӯем ки пул пардохтанд ва кӯмак карданд ки давлат нерӯгоҳи роғунро бисозад
و تاجیکستان مشکل برق نداشته باشد، ولی آن همه مبلغ‌هایی که مردم جمع کردن کجا شد؟ چرا با وجود آن همه برقی که خودشان داشتند؟ آن زمان سال 2005 تنها 5 ساعت لیمیت برق بود، ولی رئیس جمهور وعده داد که 2 سال بعد آن همه لیمیت ها برکنار می شوند. با وجود این همه قرض ها، با وجود این همه ای که مردم شما را کمک کردند، چرا شما مسئله نیروی برق تاجیک رو حل نکردید؟ چرا سال از سال شما قرضدار می شوید به جای آنکه پیشرفت و رشد کنید و مردم را رشد بدهید؟ چرا حداقل مردم را از سرما نجات نمی دهید؟ دلیل آشکار و رنده شونده این است که برای روز سال نو و پیام رئیس جمهور که 24 سال است هیچ عوض نمی شود و 24 سال است که تکرار به تکرار آن همه وعده های بردروغ و بی‌معنی را برای خلق می دهند. در آن روزهای خاص به مردم برق می دهند، ولی در دیگر روزها این برق را به دیگر کشورها روان می کنند و می گذارند که ملت در خنکی و سرما روز ببرد. و این جای تأسف است که ما نمی توانیم که کشور خود را زمین نعمت هایی که ما داریم امروز خداوند به ما به ملت تاجیک عطا کرده است نمی توانیم که خوب استفاده کنیم و ملت را از این بدبختی ها رها سازیم. تنها یک آب سرزمین ما می تواند که وطن ما را به بهترین و بایترین کشور منطقه تبدیل بدهد و ملت را از همه گونه فقر و کمبزاعتی و بحران ها و تمام مشکلاتی که برمیگردد به بحران اقتصادی نجات بدهد. ما نمی توانیم که این نعمت ها را خوب استفاده کنیم. این نعمت ها را خدا به ملت تاجیک عطا کرده است، نه کسی. و بعضی ها امروزها دیگران را متهم می سازند که به شما چی نمی رسد، چرا شکرانه جناب عالی نمی کنید، در حالی که این همه نعمت ها را خداوند به ما داده است، نه یک بنده او. تاجیکستان مانند باغی را می ماند که داخلش چاروایی را کردند و همه گلهای نادیری که آنجا هسته اونها را سرچین کرده یا که به قول دیگر همه را خراب و شورزار گرداندند. تنها شکرانه پروردگار نعمت را زیاد می کند، ولی اگر بنده اش را شکرانه کردی مطمئن باش که بنده اش از تو بیشتر می ستاند و از تو بیشتر حق طلب می کند. خدا نگهبان تا دیدار.